салом бинандагони азиз, сархати рӯйдодҳо аст. имрӯз 23 май дар радиои озодӣ. дар ин нашри барнома аз боздошти ду мақомдори донишгоҳи давлатии Хуҷанд бо гумони ришваситонӣ, интиқоди як масъули кумитаи дин аз сафари батакрори сокинон ба ҳаҷ, посухи вазорати фарҳанги Тоҷикистон ба шикоятҳо дар бораи фурӯши иҷбории чиптаи консерти Юлдуз Усмонова дар Ваҳдат хоҳем гуфт. хабарҳои дигар ҳам дорем. ситоди кулли нирӯҳои Украина мегӯяд, дар 24 соати гузашта нирӯҳои Русия ба шаҳрҳои Днепропетровск, Запорожья ва Харков 20 ҳамлаи мушакӣ роҳандозӣ кардаанд. дар баъзе минтақаҳо ҳолати изтирорӣ то 2 соат идома кардааст. ситоди кулли нирӯҳои Украина меафзояд, ки шабонарӯзи гузашта 48 ҳамла бо ҳавопаймоҳои бидуни сарнишини истеҳсоли Эрон ва партоби камаш 90 мушак ба мавқеъҳои низомиён ва аҳолии мулкии Украина ба қайд гирифта шуд. ба қавли фармондеҳони украинӣ, бархурдҳои вазнин дар гирду атрофи шаҳри Бахмути вилояти Донецк идома дошта, дирӯз нирӯҳои украинӣ 30 ҳамлаи нирӯҳои Русияро хунсо карданд. ду мақомдори донишгоҳи давлатии Хуҷандро бо гумони гирифтани пора боздошт кардаанд. дафтари матбуоти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар як гузориши видеои рӯзи 21 май аз боздошти Иброҳим Ҷабборзода ва Нуралӣ Шукуров, декан ва муовини декани факултаи таърих ва ҳуқуқи донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Ғафуров хабар дод. ба иттилои ин ниҳод, ду мақомдори донишгоҳ барои мондани баҳо аз як донишҷӯи соли саввуми ихтисоси таърих, ки шаҳрванди хориҷӣ будааст, пора талаб карданд. дар пайи шикояти донишҷӯ рӯзи 2 май додситонӣ ва раёсати корҳои дохилӣ дар Суғд муовини декани факултаро ҳангоми гирифтани 1500 сомонӣ пора боздошт кардаанд. омадааст дар гузориш: назар ва мавқеи омӯзгорони боздоштшуда маълум нест. нисбати ҳарду мақомдори донишгоҳ бо иттиҳоми гирифтани ришва парванда боз шуда, онҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доштанд. шикоят аз ришваситонӣ дар мактабҳои олии Тоҷикистон кам нест. созмонҳои байналмилалӣ дар гузоришҳои худ мизони фасод дар Тоҷикистонро баланд арзёбӣ карданд. як масъули кумитаи дини Тоҷикистон аз сӯистифодаи унвони ҳоҷӣ ва тақлиду таассубкории сокинони кишвар дар иҷрои маросими ҳаҷ нигаронӣ кардааст. Абдуғаффор Юсуфов, сардори шӯъбаи равобити байналмилалӣ ва ташкили ҳаҷи кумитаи дин, бо нашри мақола дар маҷаллаи Дин ва ҷомеаи ҳамин кумита аз сафари батакрори сокинон ба ҳаҷ интиқод карда гуфтааст, бархе бо ҳар роҳе талош мекунанд ҳоҷӣ шаванд. вай гуфтааст, ҳолатҳое ҳам ҳаст, ки сокинон маблағи бо сад азоб ҷамъовардаи фарзандони муҳоҷири худро дар ин роҳ сарф мекунанд. ба иттилои кумитаи дин, то имрӯз то дар Тоҷикистон беш аз 200 000 нафар зиёрати ҳаҷ кардаанд. мақомоти ин ниҳод аз он шикоят доранд, ки бархе аз сокинони кишвар бо роҳи ғайрирасмӣ ва бо гирифтани раводидҳои тиҷоратӣ ва пинҳонӣ ба ҳаҷ мераванд. Абдуғаффор Юсупов, масъули кумитаи дин, ба таъкид ба он ки шарти асосии ҳаҷ ин имконият ва тавоноӣ аст, пешниҳод кардааст, ки ба ҷои ҳаҷу умраи такрорӣ беҳтар аст корҳои хайре мисли обёриву таъмири роҳу бунёди кӯпрук ва иншооти маишӣ анҷом дода шавад. ин бори аввал нест, ки мақомоти тоҷик даъват мекунанд, ки сокинон маблағи сафари ҳаҷ, яке аз рукнҳои муҳими дини исломро, ба сохтмони пулу мактаб ва роҳу иншооти дигар сарф кунанд. мухолифин ҳукуматро танқид мекунанд, ки бо истифода аз нерӯву пули мардум мушкилоти иҷтимоиро ҳал карда нест. сокинон дар навбати худ аз он шикоят мекунанд, ки нархи сафар ба ҳаҷи фарзӣ ва умра дар Тоҷикистон ба фарқ аз кишварҳои ҳамсоя гаронтар аст. маблағи сафари ҳаҷ барои як нафар имсол 59 000 сомонӣ ё беш аз $5000 муқаррар шудааст. сахттарин ҷазо дар Тоҷикистон ҳукми абад аст ва соли 2022 шумори онҳое, ки ба ҳабси як умрӣ маҳкум шуданд, қариб 1 баробар бештар будааст. мақомоти тоҷик аз эълони ҳукми як умрӣ ба 14 нафар хабар доданд, ки аксарашон дар пайи ҳодисаҳои муҳимаи соли гузашта дар Рӯшону Хоруғ маҳкум ба чунин ҷазо шудаанд. ин зодаҳои бадахшон ба кӯшиши табаддулоти давлатӣ ё амалҳои террористӣ айбдор гаштаанд. наздиконашон ба ин ҳукм розӣ нестанд. сабаби аслии афзоиши ҳукмҳои сангин ва якумриро коршиносон эҷоди муҳити тарс дар миёни фаъолони ҷомеа ва мунаққидони ҳукумат медонанд. дар барномаи имрӯз гузориши муфассале дар бораи ҳукмҳои якумрӣ дар Тоҷикистон дорем, ки баъди 4 соат пешниҳоди шумо мешавад.
وزارت فرهنگ تاجیکستان با شکایت کاربران آزادی درباره فروش اجباری چیپتای کنسرت یلدوز عثمانووا در شهر وحدت واکنش کرد. وزارت گفته است مسئول تشکیل سفر این هنرمند به تاجیکستان است، اما کسی را به فروختن چیپتای کنسرت مجبور نکرده است. نرخ چیپتا به گفته این نهاد 30 سومانی بوده، فروشش آزاد است. چندی از پزشکان و آموزگاران و امام خطیبان در شهر وحدت به رادیوی آزادی شکایت کرده بودند که آنها را برای خریداری چیپتای کنسرت یلدوز عثمانووا سراینده شناخته ازبکستان مجبور نمودند. قرار است کنسرت این آوازخوان امروز 23 می در روز جوانان در ورزشگاه مرکزی شهر وحدت برگزار شود. ارزش چیپتاهای این معرکه را از 30 تا 50 سومانی نرخ گذاشتند و برخی از پزشکان وحدت گفتند آنها را مجبور کردند که 6 چیپتا را با ارزش 250 سومانی بخرند. کاربران شبکه‌های اجتماعی نرخی را که وزارت فرهنگ در ردیه‌اش نوشته است تنقید کرده گفتند ارزش چیپتا تا 400 سومانی هم هست. چون معمول در این لحظه برنامه از قرب اسعار در تاجیکستان میگوییم. امروز 23 می بانک ملی نرخ روبل روسی را 136 سومانی تعیین کرده است. ارزش دلار 10 سومانی و 91 درم و یورو 11 سومانی و 81 درم مقرر شده است. نرخ اسعار خارجی در بانک‌های تجارتی کشور میتواند کمی فرق کند. بینندگان عزیز تشکر برای همراهی. خبر و گزارش‌های دیگر را میتوانید در صفحه‌های ما و برنامه اخبار آزادی پیگیری کنید که 4 ساعت بعد تقدیم شما خواهد شد. تا ملاقات بعدی، خدا نگهدار.